Зи оғоз бояд ки дони дуруст, сари мояи гавҳарон аз нахуст, ки яздон зи ночиз чиз офарид, бадон то тавоноӣ омад падид. Ваз ӯ мояи гавҳар омад чаҳор, бароварда беранҷу берӯзгор. Яке оташе баршуда тобнок, миён боду об аз бари тира хок. Нахустин ки оташ зи ҷунбиш дамид, зи гармиш пас хушкӣ омад падид. Ваз он пас зи ором сардӣ намуд, зи сардӣ ҳамон боз таррӣ фузуд. Чу ин чор гавҳар ба ҷой омаданд, зи баҳри сипанҷӣ сарой омаданд. Гӯҳарҳо як андар дигар сохта, зи ҳар гуна гардан барафрохта. Падид омад ин гунбади тезрав, шигифти намояндаи нав ба нав. Абардоҳу ду ҳафт шуд кадхудой, гирифтанд ҳар кас сазовор ҷой. Дар ӯ бахшишу дод омад падид, бубахшид донандаро чун сазид. Фалакҳо як андар дигар баста шуд, биҷунбид чун кор пайваста шуд. Чу дарёву чун кӯҳу чун дашту роҳ, замин шуд ба кирдори равшанчароғ. Биболид кӯҳ, обҳо бардамид, сари рӯстанӣ сӯи боло кашид. Заминро баландӣ набуд ҷойгоҳ, яке маркази тира буду сиёҳ. Ситора ба сар бар шигифтӣ намуд, ба хок андарун равшаноӣ фузуд. Ҳаме баршуд оташ, фуруд омад об, ҳаме гашт гирди замин офтоб. Гиё рӯст бо чанд гуна дарахт, ба боло баромад сароншон зи бахт. Биболад надорад ҷуз ин нерӯе, напӯяд чу пӯяндагон ҳар сӯе. Ваз он пас чу ҷунбанда омад падид, ҳама рӯстанӣ зери хеш оварид. Сараш зер омад ба сони дарахт, нигаҳ кард бояд бадин кор сахт. Хӯру хобу ором ҷӯяд ҳаме, ваз он зиндагӣ ком ҷӯяд ҳаме. На гӯё забону на ҷӯё хирад, зи хору зи хошок тан парварад. Надонад баду неки фарҷоми кор, нахоҳад аз ӯ бандагӣ кирдгор. Чу доно тавоно буду додгар, аз эро накард ҳеҷ пинҳон ҳунар. Чунин аст фарҷоми кори ҷаҳон, надонад касе ошкору ниҳон. Ҷуз ин бигзари мардум омад падид, шуд ин бандҳоро саросар калид. Сараш рост баршуд чу сарви баланд, ба гуфтори хубу хирад корбанд. Пазирандаи ҳушу рою хирад, маруро даду дом фармон барад. Зи роҳи хирад бингари андаке, ки маънии мардум чӣ бошад яке. Магар мардумӣ хира донӣ ҳаме, ҷуз инро надонӣ нишони ҳаме. Туро аз ду гетӣ баровардаанд, ба чандин миёнҷӣ бипарвардаанд. Нахустин фитрат пасин шумор, туи хештанро ба бозӣ мадор. Шунидам зи доно дигаргуна зин, чӣ донем рози ҷаҳон офарин. Нигаҳ кун саранҷоми худро бубин, чу коре биёбӣ беҳӣ баргузин. Ба ранҷ андар орӣ танатро равост, ки худ ранҷ бурдан ба дониш сазост. Чу хоҳӣ ки ёбӣ зи ҳар бад раҳо, сар андар наёрӣ ба доми бало. Бувӣ дар ду гетӣ зи бад растагор, накӯкор гардӣ бари кирдигор. Нигаҳ кун аз ин гунбади тезгард, ки дармон аз ӯясту зӯй аст дард. Нагаштӣ замона бифарсоядаш, на ин ранҷу тимор бигзоядаш. На аз ҷунбиш ором гирад ҳаме, на чун мо табоҳӣ пазирад ҳаме. Аз ӯ дон фузунӣ, аз ӯ дон шумор, баду нек наздики ӯ ошкор.